ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, дар аввали влог мехостам ба якояки шумо миннатдории худро баён кунам барои комментарияҳои беҳтаринатон, барои дуоҳои некатон, барои лайкҳоятон. бовар кунед, барои ман ҳамин суханҳои шумо бисёр илҳом мебахшанд. худованд ҳамаи шумоёнро ба ҳамаи орзуву ниятҳои хубатон расонад. дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад ман ба шаҳр омадам ва каме аз магазини Инсити ва Зола ба шумоён навор кардам ва онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, мехостам ба онҳо худро каме муаррифӣ кунам, маълумот диҳам дар бораи худ. барои он ки савол бисёр буд, пурсиданд ки барои чӣ фарзанди ман 7 номи каналам бошад модари 8 фарзанд аст. писари калонии ман дар хизмати ҳарбӣ аст, Рустам ном дорад, 21 сола. ба ҳамин хотир дар наворҳо фақат 7 фарзанди ман ҳастанд. дӯстони азиз, боз мехостам ба як савол ҷавоб диҳам ки шумо бисёр ҳамин саволро медиҳед, бисёр ба личкаи ман то ҳатто навистагӣ ҳастед дар бораи падари фарзандони ман. фарзандони ман албатта падар доранд, лекин падарашон дар дигар шаҳр кор мекунад ва тарбияи фарзандони ман пурра дар зиммаи ман аст. модар мадрасаи фарзанд аст, дӯстони азиз, ва ман фикр мекунам ки пурра 100% аз ӯҳдаи ҳамин тарбия баромада истодаам ва ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, хотирҷамъ бошед. боз пурсидед ки барои чӣ ман 2 рӯз боз видео накардам, влог набуд. ба он хотир ки ман чӣ хеле ки пештар гуфтагӣ будам, 2 фарзанди ман бемор ҳастанд, касалии хайр чӣ хел гӯем, рӯҳӣ гӯем ё ки психикӣ гӯем, анами хел беморӣ доранд. ба ҳамин хотир ман наметавонам ҳар рӯз влог кардан. тавсияи духтурро ҳамаашро иҷро карда истодаем, пурра леченияшонро гирифта истодаанд. лекин 2-3 хоҳар навиштанд ки бояд ба мулло барам хононем. дар шаҳри мо мулло нест. ният дорам ки вақте ки Тоҷикистон меравем, албатта ба назди мулло мебарам ва мехононам. ва барои чӣ ман ба шумоён диагнозашонро гуфтам? Ба хотири он ки ин сир нест, ягон ҷои махфигӣ надорад. бисёр мепурсидед ки барои чӣ мо тез ба балница меравем ва бачаҳои ман дар балница барои чӣ хоб кардан. барои ана ҳамин, дӯстони азиз, ана ҳамин 2 фарзанди ман саломатияшон он қадар нағз нест. дар ин ҳолат кӯдак умуман айб надорад ва на ман, на кӯдак айб дорад. ин айби модарашон ки ҳаёти ношоиста мебурд, ҳаёти безеб мебурд, ки барои зан нолоиқ аст. ба ҳамин хотир ба майнаи сари кӯдакон бисёр таъсир кардааст. ана ҳамин хел, дӯстони азиз, ман боварӣ дорам ки шумо маро мефаҳмед. акнун биёед баргардем ба мавзӯи магазин ва ба мавзӯи сару либос. дар магазинҳо «Чёрная пятница» рафта истодааст. чӣ хеле ки дар Россия мегӯянд ин гап модна аст. бисёр нархҳои арзон дастрас аст. масалан ба ҳамин хел курткаҳои мардона ман барои Рустам дида истодаам. 50%, 70% скидка рафта истодааст. имрӯз барои писарбачаҳом камтар сару либос кардам. бисёр қадашон баланд шудагӣ, ҳам Ҳасан Ҳусейн, ҳам Лёня, ва ҳамаи сару либосшон майда шудагӣ. ба ҳамин хотир ҳамин рӯз ба онҳо сару либос гирифтам. баъдан дар хона бароятон абзор мекунам, мебинед. اختری بختم ز تو نظاره از زمین نور میزند فواره زین انعکاس نوری راغون میشود تاجیکستان مثل یک
مهپاره اختری بختم ز تو نظاره از زمین نور میزند فواره زین کاسی نوری راغون می شود تاجیکستان مثل یک مهپاره نابیراغون امتحانی وحدت است آب نابش بی بها یک ثروت است نوری راغون خود نشانی قدرت است. دوستانی عزیز، انا дар ин ҷо ба магазини мебел нидар омадам. чӣ хеле ки пештар гуфтагӣ будам, мо ният дорем ки кухняаморо пристройка кунем. ба ҳамин хотир пешакӣ ман мебелро дида истодам. ана ҳамин магазини бениҳоят мебелҳояш арзон аст. дар ин ҷо диван ва креслаҳои арзон аст. намедонам ба хотири он ки сифаташон паст бошад. хайр, хулоса бисёр нархи арзон дорад. стол ва стулҳои майда барои кӯдакон аст. бисёр нархашон ба ман маъқул шуд. дӯстон, ман аз болои ҳамин видео монтаж кардам ба хотири он ки дар магазин музыка буд. барои жалаба набаромадан ба ҳамин хотир аз болояш монтаж кардам. یا رب آن آهوی مشکین و خودتن باز رسان و خودتن باز رسان یا رب آن آهوی مشکین و خودتن باز رسان و خودتن باز رسان وان سهی سروی روان رو و چمن باز رسان و چمن باز رسان وان سهی سروی روان رو و چمن باز رسان و چمن باز رسان آزرده ما را به نسیم بنواز دل آزرده ما را به نسیم بنواز یعنی آن جان ز تن رفته به تن باز رسان به تن باز رسان یعنی آن جان ز تن رفته به تن باز رسان به تن باز رسان
وطنش دیده ای حافظ یارد آن که بودی وطنش دیده ای حافظ یارد و مرادش زی غریبی به وطن тамошобинони азиз, ана дар ин ҷо нархи ин диванҳоро бинед, бениҳоят арзон аст. албатта сифаташон он қадар сифати баланд несту, лекин барои масалан оилаи мо нормални 7000 ман барои анами кухни насиб бошад тобистон кухниморо буд мекунем. барои кухни дутто анами хел диван монам ба фикрам бисёр нағз мешавад. 7000 дутто диван 14000 мешавад. ба фикрам беҳад нархи нағз аст. ана дар ин ҷо ана ин диван ҳам 7000 аст. бубинед набивкаш чӣ хел гулҳояш хушрӯй, ранги кӯрпаи худамон, кӯрпаҳои тоҷикӣ. дӯстони азиз, дар ин ҷо модарам гӯшти гӯсфандро майда карданд. ана ин бошад думба. як хоҳар хоҳиш кардаги буданд ки ман чӣ хел қуқ мекунам барои ош нишон диҳам. ҳаминро ҳозир барои паднос мемонам. аллакай намак кардагӣ обаш медавад ва дар муддати 3 рӯз 4 рӯз тайёр мешавад гӯшт ва ба даруни ош медозем. дар вақти сабзи ҷӯш кардан намеро медозем, беҳад болаззат мешавад. дар ин ҷо то омадани ман модарам блини пухтаанд барои бачаҳо. ман дер омадам имрӯз, бачаҳо аллакай ужин карданд. баъд хоҳарони азиз, анами хел равғани оливкавӣ аз светофор харидорӣ кардам. 235 рублӣ. агар касе аз ҳамин равған истифода кардагӣ бошад, нависед чӣ хел аст. хар барои заправка кардани салат гирифтам. намедонам маззааш чӣ хел. ман пештар аз ин мегирифтам. ин яки қиматтар аст. хай ҳамин хел дӯстон. тамошобинони азиз, ана дар ин ҷо ман ба хона омадам. шаҳр рафтагӣ будам, ба хона омадам. дар магазинҳо аксияҳои калон рафта истодааст. чӣ хеле ки дар Россия ҳамин гап модный аст. чёрная пятница. ҳама чиз арзон шудааст. ана ин хел кружкаҳо гирифтам барои бачаҳом. ана тамошобинон, аз ин кружкаҳо гирифтам. чояш обаш намерезад. об, чой, компот, чизе хоҳед анаминҷа мерезед. барои бачаҳо шавқовар мешавад аз ҳамин нӯшидан. аслан бачаҳои ман чой кам менӯшанд. ба ҳамин хотир амиро гирифтам ки чойро ҳам компотро ҳам аз ҳамин хӯранд. барои духтаро сурхашро гирифтам. ана якто оранжевый будааст, аз ҳамин як дона мондагӣ будааст. як дона аз ҳамин гирифтам. я только на 7 человек взяла. Настенька мегӯяд ки барои акои Рустамам ҳам нагирифтӣ. Нет, Настюша, он приедет, возьмем ему другой. ана аз ин зеленый сето барои се писарбача аз ин сабзаш гирифтам. барои духтаро сурхаш. духтаро ҳамашон мегӯянд ки барои акои Рустамам ҳам нагирифтӣ. иншоаллоҳ Рустам биёяд, барои вай ҳам мегирем. ана ҳамин хел хоҳарони азиз. Девочки, вот это уберите на кухню, отнесите. Давайте я сейчас буду показывать. Мама, что будем петь? Да, петь. Ана инҷо хоҳарони азиз. Ва ана ин хел пижама
скидка рафта истодааст 259 рубли. Бениҳоят сифаташ ба ман маъқул шуд. Барои писарбачаҳом гирифтам, Ҳасанусен ва Лёня гирифтам. Имрӯз фақат барои писарҳо харид кардам. Барои он ки духтарон сару либосашон бисёр аст, беҳад бисёр аст. Сару либосашонро ҳоло ман переборка мекунам, нодаркориашро медиҳем. Мо аслан ҳамин либосҳои бисёр ҷамъ шавад ба соцзащита мебарам, мешӯям, утюг мекунам ва ба сумкаҳо тах карда ба соцзащита мебарам. Дар тарафҳои мо ба масҷид ин хел чизҳоро вақте ки ман бурдагӣ будам нагирифтан, чизҳои кӯҳнаро намегиранд ва ба ҳамин хотир ман ин хел чизҳоро ба соцзащита мебарам. Ана хоҳарони азиз, 3 то пижама барои дар хона пӯшидан барои писарбачаҳом. Ана нархаш 259 рубли. Сифаташ 100% пахтагин. Так, производство. Так, пижама хлопчатная. Белоруссия ба фикрам, пештар Ӯзбекистон мешуд, ҳозир Белоруссия ба фикрам производствои Белоруссия. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз дар даруни хона ҳам пӯшида мешавад. Мулоим, хебе. Ана ҳамин хел. Акнун на Настюша складывайте. Акнун пагоҳ мепӯшанд. Мебинед, ман имрӯз дер омадам аз шаҳр. Ҳозир соат аллакай 9 бегоҳӣ. Бачаҳо ҳозир хоб мекунанд. Кӯдакон бо модарам буданд. Пагоҳ мепӯшанд. Ба шумо абзор мекунанд. А где ещё одни такие штаны были? Ана ин шимҳоро нету. Ну да, так. Вот ёлочка тут вот эти вот. С шапочками. Рождество, рождественские. Ага. Ана ин 179 рублей шудааст. Сейчас, переодевайтесь. Леню тоже зови, переодевайтесь тогда. Бачаҳо мегӯянд ки ҳозир як бора мепӯшем, нишон медиҳем. Инҳо ҳам дӯст медоранд сиёмкаро. Ана дӯстони азиз, ана ин хел хебе, ин ҳам барои Ҳасанусен 128ро гирифтам, барои он ки дар вақти шуштан мумкин камтар мешинад. Барои Лёня бошад 134ро, барои он ки дафъаи охирон дафъа шими гирифтагӣ майдатар баромад. Ба ҳамин хотир барои Лёня 134 гирифтам. Так, 134. Настя, открой сама, то он сейчас. Баъд аз ин футболка гирифтам, хоҳарони азиз. 79 рубли шудааст. Ҳамин футболка 3 дона мондагӣ будааст. Пиша. 3 дона мондагӣ будааст. Гирифтам камтар калону, лекин Вот, смотри, назм мешавад. Ана ҳамин 79 рубли хоҳарони азиз. Ана ҳамин футболка барои Лёня калонтарашро гирифтам, барои Ҳасанусен 134, ба Лёня 9-10 сола гирифтам. Хайр свежӣ дар хона мепӯшад. Ана ҳамин хел хоҳарон. Баъд аз ин калготка гирифтам. Калготкиро аз Gloria Jeans гирифтам барои Ҳасанусен, барои Лёня, барои Ҳасанусен ва Лёня гирифтам. Инҳо ҳам бо аксия 399 рубл дуто калготка. Калготкиҳои качествои ҳамин Gloria Jeans беҳад ба ман маъқул аст. Калготкиҳояш беҳад нағз ҳастанд. Хайр ҳамин хел 122, 128 ба ҳар сеяш як размер гирифтам. Лёня ва Ҳасанусен 1,5 соли фарқ доранд. Яъне Лёня аз Ҳасанусен 1,5 сол калон аст. Соли таваллуди Лёня 2013, Ҳасанусен 2015. Бо моҳ бошад тиха. Бо моҳ бошад 1 солу 5 моҳ ё 6 моҳ фарқ доранд. Ана ҳамин хел баъд хоҳарони азиз, баъд аз ана ин хел дуто жилетка гирифтам. Инро барои Ҳасанусен гирифтам 149 рубли. Лёня аз ин хел жилетка 5 намуд дорад. Ба ҳамин хотир барои Лёня гирифтагим не. Барои Ҳасанусен соли оянда мактаб мераванд. Барои ҳамин гирифтам. Ана ҳамин буд харидҳои имрӯзаи мо, хоҳарони азиз.
ҳозир бачаҳо мепӯшанд, мебинед дар танашон чӣ хел. Ана нархаш 149 рубл, 4 маротибаи скидка будааст аллакай. 2 дона мондагӣ будааст. Сифаташ хуб нормал мешавад барои рубашкаи сафедкатӣ, барои ба мактаб пӯшидан бисёр нағз аст. Ана дӯстони азиз, Малика ҳам ҳамроҳ шуд. Она ҳамин хел пижама. У тебя, Лёнь, побольше получается? Или... Да, у него побольше 122. Нет, они у всех одинаковые Нет, это получаются. 122, А это нет, 128. 128 надо было Лене дать. Ты дала Хасану. Там 2 128. 128. Нет. 122 2, а 128 одна. Хусен. Сегодня мы снимаем видео. Но дуруст пӯшондаст Настя. А Лёня 122 рубл, да? А, ну давай, переодень. Давай, переодевай. Лёнь, ты поменяйся с Хасаном. У Хасана побольше, а у тебя хозир мепӯшад иваз мекунад. Ана дӯстони азиз. Маликуша. Всем привет! Всем привет! Всем привет! Ана Михаил пижама. Смотрите, там Лиза. Лиза. Тихо, Лиза наблюдает за вами. Подруга. Ана Михаил дӯстони азиз. Ана тамошобинон. Ин шимашон 179 рубли, футболка 79 рубли. Бинед чӣ хел образи аҷоиб хушрӯй ва зебо шуд. Ҳам арзон, ҳам 250 рубл шуд. Ана Михаил ҳам шим, ҳам футболка. Барои дар хона пӯшидан беҳад удобне аст. Ана Михаил хоҳарони азиз, шумо низ метавонед харидорӣ кунед. Чё, Лён, спать хочешь? Ана Михаил. Мама, ты не хочешь туда? дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.